салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шермардон. Ба ҳамаи шумо маслиҳат медиҳем ки дар канали мо обуна шавед ва дар видео лайк монед. ин амали шумо мода мотиватсия метавад ки боз ҳам беҳтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон кунем. дӯстони азиз, фасли баҳор омада истодааст. Бисёр мехоҳед футболкаҳо, обув ва спортивкаҳои зебо бо сифати аъло ва истеҳсоли Туркия дошта бошед. пас дӯстони азиз, ман интернет-магазини худро кушодам ки ба тамоми шаҳрҳои Россия ва Тоҷикистон дастафка дорем. молҳои моро метавонед дар Instagram Шермардон шоп тамошо кунед ва либоси интихоб кардаатонро дар муддати кӯтоҳ равон мекунем. инчунин барои заказ кардан дар номери ватсапи рӯи экран буда нависед. Дана Вайт дар бораи муҳорибаи Ислом Махачев ва Тонни Фергюсон фикрша гуфт. пас аз ғолибияти дастирошна бар зидди Дрю Добер, ҷанговари UFC Ислом Махачев эълон кард ки мехоҳад ҳарфи навбатиаш Тонни Фергюсон шавад. аз суханҳои президенти UFC Дана Вайт маълум мешавад ки ин муҳориба аниқ барпо хоҳад шуд. биед ӯро гӯш мекунем. бале, ин ба ман писанд аст. ин як муҳорибаи беҳтарин хоҳад шуд, гуфт президенти UFC Дана Вайт. агар ин муҳориба ташкил шавад, пас барои Ислом як муваффақияти калон дар карьерааш хоҳад шуд, чунки Тонни дар ҷои панҷум ва Ислом Махачев бошад дар ҷои 14-уми вазни сабук қарор доранд. агар дар ин муҳориба Ислом ғолиб шавад, пас карьераи Тонни ба замин мезанад ва барои гирифтани камарбанд Ислом наздик хоҳад шуд. аммо ман фикр мекунам ки Тонни сахт тайёрӣ дида истодааст, чунки муҳорибаи навбатиаш ҳалкунанда хоҳад буд ва ӯ ҳама чизро барои пирӯз шудан хоҳад кард. рейтинги нави эса дар вазни нимсабук баромад ки дар он варзишгари тоҷик намояндаи клуб Аҳмад Тоҷикистон Азам Ғафуров дар ҷои 8-ум қарор дорад ва ҳарифи ӯ Чарлз Энрикен ки бо тасмими доварон мағлуб шуда буд, ду зина аз ӯ боло дар ҷои 6-ум қарор дорад. дар муҳорибаи навбатиаш Азамро бо кӣ дидан мехостед? ҳатман дар комментария нависед ва мо бо шумо хайр хуш мекунем. хайр дӯстони азиз.